Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли подписчикони канали Автолайн ТЖК. Бародари азиз, умедворам ҳаматон тансиҳату саломату хонободен. Ай ҳаматон ранги ҳарвақта яктаги лайк, яктаги подписаться хоҳиш кардам. Кадоме ки меҳмонӣ, хуш омаден. Кадоме ки мошина, чӣ мошин бифорад, дар ҳамин комментария, дар зери комментария ду се чор бори бинависем, ки ҳамонро мо бинем, пешкаш шумо кунем. Баъд, бародари азиз, нашуд реклама гап мезанам. Номерое ки дар болои экран дидем, дар ҳамин номеро муроҷиат кунед. Мошини фурӯшӣ дорен, мошини фурӯшӣ дошта бошен, дар ҳамин номеро WhatsApp да занга бизаненаш, ҳамин кортон ҳал мекунад. Як Opel Astra J девона ёфтем, ки солаш 1998, моторш 1.6, сӯзишвориш бензин, коробкаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, қарор дорад дар шаҳри худамон, шаҳри Душанбе. Нархаш 64 000 сомон мега, бо муомила дорам. Марҳамат кунед, кадоме ки мошин харидани кунед, номерои соҳибаш болои экран даста, занг занед, бо қатъиҳо муомила мекунад. Соҳиби мошин дар боло қайд карда, ки мошин 100%. Ина хитон ба чишми хитон салонша бинед, чӣ хел чёткий карда, ки тайёрай, кожаный салона. Ба фикр хел мошин кам меояд дар Душанбе. Мошинча соз аст, занг занед, бо қатъиҳо ҳатман муомила мекунад. Дӯстони азиз, як подписчик хоҳиш кард, ки ВАЗ 2114 Старекс навор ки. Мо хоҳиши ӯро рад накардем, ба навор гирифтем. Ҳай наворро идома медиҳем. ВАЗ 2114 ёфтем, ки солаш 2002, мотораш 1.6, сӯзишвориш бензин, коробкаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, қарор дорад дар Хуҷанд. Нархша 18 000 сомон мега, бо муомила дорад. Марҳамат кунед, кадоме ки мошин хариданиқӣ, номерои соҳибша дар болои экран мондагием, занг занед, бо қатъиҳо муомила мекунад. Не, бояд подписчики гуфта буда, подписчики дига гуфта будем, ки Старекс гуфт навор ки, на навориш мекунем. Хундаи Старекс гуфтем, ки соли 2000-ум, объем моториш д, сӯзишвориш дизел, коробкаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, қарор дорад дар шаҳри худамон, шаҳри Душанбе. Нархша 24 000 сомон мега, бо муомила дорам. Марҳамат кунед, кадоме ки мошин харид, номерои соҳибаш болои экран даста, занг занед, қатъиҳо муомила мекунад. Мошинча чор диска нав дорад, тоза кага, салон панош тоза, химчистка кага. Ба фикрам, занг занед, бо қатъиҳо ҳатман муомила мекунад. Дӯстони азиз, якта Opel Astra F ёфтем, ки соли 1997, объем моторш 1.7, сӯзишвориш бензин, газ, коробкаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, қарор дорад дар Фархор. Нархша 36 000 сомон мега, бо савдо дорад. Марҳамат кунед, кадоме ки мошин харидани, номерои соҳибаш болои экран даста, занг занед, бо қатъиҳо муомила мекунад. Мошинча до конца тонировка дорад, номерошам чёткий аги 70 70. Мошинча салоншам тоза, тонировка девона карда, чор диска болина. Занг занед, бо қатъиҳо муомила мекунад. Дӯстони азиз, Daewoo Lanos ёфтем, ки солаш 2000-ум, объеми мотораш 1.5, сӯзишвориш бензину газ, коробкаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, қарор дорад дар Хуҷанд. Нархша 30 000 сомон мега, не ки мошинча тайёр кардагиай. Марҳамат кунед, кадоме ки мошин харидани, номероша болои экран мондагием, занг занед, қатъитон муомила мекунад. Мошинчаро хитон дестен, тонировка карда, чёткий ай, мошин ягон проблема надорад. Занг занед, бо қатъиҳо муомила мекунад. Ана якта Мерседес Бенз ёфтем, ки соли 1995, мотораш 2.5, сӯзишвориш дизел, коробкаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, қарор дорад дар Хуҷанд. Нархаш 35 000 сомон мега, бо муомила дорам. Марҳамат кунед, кадоме ки мошин харид, номерои соҳибша болои экран мондагием, занг занед, бо қатъитон муомила мекунад. Мошинча созай, мотораш 2.5, хеле Мерседесҳои чёткий карда, 2.5 мотораш, салонаш тоза, химчистка, чашки машки вай надорад. Занг занед, қатъиҳо муомила мекунад.